салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. Месси бо пираҳани мунтахаби Фаронса дар бозӣ муқобили Англия дубл кард. вале инҷо расонаҳои хабарӣ мудирҳои гурӯҳҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ягон иштибоҳ накардаанд. фаронсавиҳо ҳам барои худ ё ба истилоҳи сирф кӯчагӣ ба худшон Месси доранд. дар ҳайати мунтахаби ҷавонони Фаронса воқеан футболбозе бо исми Райан Месси бозӣ мекунад, ки ӯро соли гузашта аз академияи Дижона бо мунтахаб ҷалб карданд. ӯ 16 сол дорад ва дар бозии интихобии чемпионати Аврупо Евро 2024 миёни то 17 солаҳо муқобили мунтахаби Англия дубл кард ва Фаронса бо ҳисоби 2-1 галаба намуд. мегӯянд Мессии нав аз Мессии кӯҳна ягон камбудӣ надорад. гаштед, Ламин Ямал гуфта. ҷанҷолҳои пурғавғои ситораҳои UFC баъди чанд вақти хомӯшӣ боз пурсарусадо шуд ва Ҳамзат Чимаев расман рақобати асосии марҳилаи дебютии UFC-ро дар Арабистони Саудӣ соҳиб гардид. яъне рақобати асосии UFC on ABC 6 ки 22 июн дар Арабистони Саудӣ баргузор мешавад, бархурди Ҳамзат Чимаев ва Роберт Уитакер хоҳад буд, ки ин разм мақоми довталабӣ дорад. яъне ғолиби ҷуфти мазкур довталаб барои камарбанди чемпионии вазни миёна мешавад. инро ҳамин рӯз Дана Уайт эълон кард ва дар баробари Ҳамзат ва Уитакер ҳамчунин ду равзгари рус Волков ва Павлович рӯбарӯи ҳам қарор мегиранд. тобистони гарми Арабистонро бархурди равзгарони машҳур гармтар мекунад. Ромео Лавияро ёд доред, ҳамоне ки аз барояш дар равзанаи трансфери тобистона дастаҳои Челси ва Ливерпул даст ба гиребон шуданд ва кашокаши онҳо сархати расонаҳои хабарӣ буд. баъдан Челси ин футболбозро бо нархи 58 миллион евро харидорӣ кард. тақдири шӯрро бинед, ки ин мавсим Лавия ҳамагӣ 32 дақиқа дар Премер-лигаи Англия бозӣ кард ва то охири мавсим аз бозиҳои бокимонда маҳрум шуд. ин футболбоз нав аз осеб баргашта буд ва баъди 32 дақиқаи ҳунарнамоӣ боз аз зонияш осеб гирифт. табибон баргашти футболбозро ин мавсим тамоман кафолат надоданд. 58 миллион еврои Челси барои 32 дақиқа. Юрген Клоп аниқ аз нахаридани Ромео Лавия пушаймон нест. қазияи бусаи Луис Рубиалесро ёд доред. аз ин ҳодиса 1 сол гузашт, вале ҳоло ҳам Луис аз кашмакашиҳои судӣ халос намешавад. Луис Рубиалес раҳбари Федератсияи футболи Испанияи шоҳигарӣ буд ва бо ҷурми ногаҳон ва беиҷоза буса кардани футболбозхонуми испанӣ Дженнифер Эрмосо баъди чемпионӣ дар чемпионати ҷаҳонӣ миёни хонумҳо аз вазифаи худ истеъфо дод. ҳаминак прокуратураи Испания домони собиқ президенти футболро сар намедиҳад ва барои Рубиалес 2.5 соли зиндон пешниҳод кардааст, ки мақомотҳои дигари ҳифзи ҳуқуқ нисбати ин дархости прокуратура таҳлилҳои худро оғоз карданд. ҳамчунин аллакай қарори қонунии прокуратура нисбати он ки Рубиалес бояд расман 200 метр ба Дженнифер Эрмосо наздик нашавад амалӣ мекунад. Рубиалес дар сурати масофаи 199 метр наздик шудан ба ин хонум боз ба суд кашида мешавад. гумонам акнун якум Рубиалеси бечора дар даст асбоби ченкунӣ ё худ метр гирифта мегардад. Реал Мадрид дар ҳаёт ғайри трансфери Эден Азар дигар ҳеҷ гоҳ ягон гузариши номуваффақ надошт. ҳатто баъзе ба қавле мешудагиҳоро аз овони кӯдакӣ банд мекунад. намунаи аз ҳама рӯшанаш ин Эндрик Фелипеи бразилӣ аст, ки дар моҳи декабри соли 2022 аллакай бо нархи 45 миллион евро харидорӣ шуд ва мавсими баъдӣ ба сафи Реал пайваст мешавад. ана ҳамин Эндрик дар аввалин бозиаш дар ҳайати мунтахаби Бразилия рекорди тамоми бузургони футболи ин мамлакатро шикаст дод. ҳатто аз Пелеву Роналдо ҳам пеш гузашт. Эндрик ҳамагӣ ду бозӣ бо пираҳани зард пушти сар кард, ки дар ҳардуяш ба задани гол даст ёфт. дар бозии аввалӣ ба дарвозаи Англия ва инак ба дарвозаи Испания гол зад. дар ҳардуи голҳо аз ҳайати захиравӣ баромада дар умум 49 дақиқа бозӣ кардааст, ки дар 49 дақиқа аллакай соҳиби 2 гол. Пеле 2 голро дар 64 дақиқа ва Роналдои ба истилоҳ зубастик 2 голи аввалро дар 529 дақиқа ба самар расониданд. ана акнун фаҳмидед, ки мухлисони Реал киро интизоранд? футболбози аз Пелеву Роналдо ҳамзурро.
мунтахаби гурҷистон барои аввалин бор дар таърихи худ ба мусобиқаи чемпионати аврупо ё худ евро 2024 роҳ ёфт. онҳо дар охирин бозии интихобии евро 2024 мунтахаби юнонро шикаст доданд ки бо ин роҳхати иштирок дар мусобиқаи мазкурро ба даст оварданд. онҳо ҳам акнун дар гурӯҳи F мусобиқа қарор гирифтанд ва бо мунтахабҳои Туркия, Португалия ва Чехия мубориза мебаранд. ҳоло дар ин мамлакат ҷои қадамонӣ намеёбӣ. кӯчаҳои шаҳр пур аз мухлисон ва тарабхонаву марказҳои дилхушӣ моломоли одамон аст ки ин санаи таърихиро истиқбол мегиранд. ҳатто Хвича Кварацхелия, яке аз пешвоёни асосии футболи ҳозираи Гурҷистон ва Зурико Давиташвили бо як рақси зебои хоси қавқозӣ роҳёбӣ ба евро 2024ро истиқбол гирифтанд. ҳамавақт дар ҳайати мунтахаби Аргентина як сеҳргари футбол ҳаст. вақте Месси набошад, ин вазифаро Анхел Ди Мария иҷро мекунад. ин гол дар бозии дӯстонаи мунтахабҳои Аргентина ва Коста-Рика ба миён омад ки аз вазъияти стандартӣ Анхел Ди Мария голеро зад ки мухлисон ангушти ҳайрат газиданд. ин ба қавле ба ҳусни хати Лионел Месси шабоҳат дорад ки Ди Мария ҳам иҷро карда метавонад. Ясин Бензия, футболбози мунтахаби Алҷазоир ва дастаи Карабахи Озарбойҷон дар як бозии дӯстона муқобили мунтахаби Африқои Ҷанубӣ 2 гол зад ва яке аз голҳояшро мухлисон аллакай номзади асосӣ ба даст овардани ҷоизаи Пушкаш унвон доданд. ҳатто баъди 5 сонияи гол муҳофизони африқоӣ миёни худ машварат карданд ва нафаҳмиданд ки ин гол чӣ хел ба тури дарвоза даромад. Mais quelle inspiration! Mais ce retour, il est fabuleux de Yassine Benzia avec les Fennecs d'Algérie. C'est ба бозии мунтахабҳои Аргентина ва Коста-Рика бармегардем. дар як фурсат футболбози Аргентина Нико Гонсалес баъди иҷрои дриблинг ва гузариш аз дарвозабони ҳариф фикр кард ки тӯб аллакай ба дарвоза даромадааст ва хост аз пайи истиқболи гол биравад. аммо дар ин миён ба истилои лаҳзаҳои гуворо танген яке пайдо шуд. футболбозони мунтахаби Латвия дар бозӣ муқобили Лихтенштейн воқеан мухлисони футболро ҳайрон карданд. онҳо рекордеро дар таърихи футбол навишта карданд ки баъди 100 сол ҳам ба ҳамин тамом то дидорҳои навбатӣ хайр.